аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. иноят Насриддин. як рӯзи хазонрез. қисса идома. ин лаҳза дар пайраҳа зани дар сар қарси сафеду дар по калушу масӣ ва дар даст сатили об пайдо шуд. ана номашро гиру гӯшаша каш. хушҳол нидо кард Ҳалимамак, духтарашро дар пайраҳа дида ва бо ҳамон оҳанг садо кард: ой Ҳамидаҷон, бубин кӣ омадааст? ҷамшед бо шитоб ҷониби Ҳамида рафт то ҳол пурсаду сатилро аз дасти ӯ гирад. Фаридун низ ба падар пайрав шуд. баробари ӯро дидан чашмони Ҳамида гӯё нур гирифта тахминашро ба забон овард: агар хато накунам, ин ҷавони ҷомазеб. ҳапа Фаридун. Ҳамида муддате қаду баст ва чашму абрӯи Фаридунро бо назари меҳр навозиш намуда хоҳиш кард: кани кани як буса кунамад. ваҳ холааш садқа, чашм нарасад, дар қаду баст баробари додот шудаӣ. аз бусаи гарму пурмеҳри Ҳамида дар вуҷуди Фаридун тобу тавоне раҳ ёфт ва ӯ чобук аз дасти падар сатили обро гирифта пеш даромад. Ҳалимамак ки онҳоро сари матфани бузургмеҳр интизор буд, баробари расидан аз Фаридун хоҳиш кард: кани ҷони бобо, оба ба бехи ниҳол рез. Баракалло, ана ҳамин хел. пирамард таҳсиномез ба китфи Фаридун даст зада аз Ҷамшед гила кард: обо Ҷамшедҷоне, агар тасодуфан вон намехӯрдем, моро хабар нагирифта гузашта мерафтеда? Не амак, шумову Ҳамида апамро ҳатман хабар мегирифтам. хабар нагирифта ҳеҷ куҷо намерафтем. писарам, дидор ғанимат. ман ҳам офтоби сари кӯҳ. кӣ медонад чанд рӯза умрам мондааст. ин хел нагӯед амак. Ҳалимамакро таскин дод Ҷамшед: ҳоло шумо ба қувват. насиб бошад. Ҷамшедҷон, ман дидагиамро дидам. акнун навбати шумоён. писарам, умр гузашт. бо каму костӣ бошад ҳам шукр покиза гузашт. хайрият ба бахтам ҳамин Ҳамида будааст. ҳам хизмати модар дидаму ҳам писар. пирамард оҳи ба дард кашид. бечора духтарам умракаш танҳо гузашт. додо чӣ лозим? Ҳамида лаби қарси сафедашро газида сар хам кард. сухани Ҳалимамак ба Ҷамшед низ бетаъсир намонд. ӯ ин лаҳза намедонист барои таскини ин ду инсони бахтбаргашта чӣ ҳарфе ба забон орад. Фаридун инро пай бурда байн даромад: дада, боз як сатил об биёрам? майлаш, рав писарам. то об овардани ту ману бобоят модари Ҳалима холаатро зиёрат мекунем. Ҷамшед пирамардро оринҷ гирифта хоҳиш намуд: рафтем амак. ба фикрам қабрашон дар он гӯша буда? Ҷамшедҷон, дар хами ҳамин теппа қабри сағонадор манзили раҳмати кампирам. Фаридун бо дав ҷониби дарьё хамид. Ҳалимамаку Ҷамшед бо пайраҳаи морпечи байни матфанҳо ҷониби қабри сағонадор рафтанд. Ҳамида бо бузургмеҳр танҳо монду мисли ҳамасола хомӯш ҳасрат кард. дарди ту маро обу адо кард бузургмеҳр. ончунон обу адо кард ки давча нашуда ғулинг шудам. дарди ту кай ба дилам кучид. худам ҳам намедонам. шояд бо ҳамон шохчаи арчае ки бори нахуст аз кӯҳ овардӣ. не вай дард набуд. шавқ буд, завқ буд. эҳсоси аввалини ҷавонӣ буд. дард дертар тавлид ёфт. бехабар аз ману ту тавлид ёфт. тифли ҳавасҳоямонро аз оғӯши орзупарварам рабуд. бераҳмона рабуд. ончунон рабуд ки тани танҳо мондам. бо ёди ту мондам. оҳ бузургмеҳр, ман туро ҳангоми ташнагӣ аз қаъри дарьё, вақти хаёли рангин аз авҷи афсонаҳо ва дами нафастангиҳо чун ҳаво ёфта будам. ва дар зиндагиам танҳо як афсона доштам. ин афсонаи ишқи ту буд. ишқе ки то имрӯз маро месӯзаду мегудозад. ё дори ҳар боре ба кӯҳ мерафтӣ, барои ман шохчаи арча меовардӣ. наход бо ҳамин ният меовардӣ ки рӯзе ман болои қабра дарча сабзонаму дили пурармонамро ба ёди ту сӯзонам. шохчаҳои арча ҳанӯз ҳам дар байни саҳифаҳои китобанд. ҳар рӯз чун хотираҳои гарону ба дарди зиндагиям саҳфагардон мешаванд ва дар ҳар саҳифа ман нақши туро меҷӯям. не, осуда бихоб. ман ҷурму гуноҳи туро намеҷӯям. ту чун тифл пок будӣ ва шояд ҳамин соддадилият сабаб шуд ба гуноҳат. не, он гуноҳ не, як бесарии ҷавонӣ буд.
имрӯз ман туро дидам. ҷавони 18 сола дидам. дар хоб не лаҳзае аз ин пеш дар бедорӣ дар сари қабрат дидам. фақат ҳамин қадар ки дар дастат шохчаи арча набуд. вақте Фаридунро бо меҳр бусидам, ба машомам бӯи ту омад. шукри бӯи ту кардам ва боз шукри он кардам ки дар зиндагӣ ба ҷуз ишқи нокоми ман нишоне дорӣ ки давоми роҳи нотамоми туст. Фаридун сатили об дар даст ба Ҳамида нигариста муддате ба хаёл рафт ва дид ки аз холаи маҳзунаш садо нест. оҳиста гуфт: холаҷон, об овардам. ҳушёр кашид Ҳамида. хуб кардӣ ҷони хола. рез ки оламу одам сӯхт. Фаридун обро аз бехи гул андак дуртар рехта, аз холае ки умре ба ёди падари ӯ сӯхтааст сипосгузор пурсид: шумо падари маро ту аллакай бохабарӣ ҷони хола? ба чеҳраи Фаридун маҳзунӣ соя андохта, дар чашмаш ашк ҳалқа зад. имрӯз дадам ҳамашро нақл карданд. гуфтанд ки ман... гирья накун ҷони хола, Ҷамшед ҷон падари туст. Ҳамида дасти навозиш ба сари Фаридун бурд. падар модар ҳамонест ки одамро калон мекунад, ба воя мерасонад. лекин падари худатро ҳам фаромӯш накун. тавони дам ба дам ба зиёраташ биё. ҳамида ба Фаридун боз бисёр сухан гуфта, бо меҳр сарашро сила карданӣ буд. аммо ин дам ҳали Мамаку Ҷамшед ҳозир шуданд. Мамак, қабристон андак обод шудааст. ғайрат кардетон, гуфт Ҷамшед ба ҳали Мамак. Ҷамшедҷон, ободии қабристон барои мурдаҳо не, барои зиндаҳо. обод бошад вақти зиёрат баҳри дилатон кушода мешавад. аввали сол аз халқ маблағ ҷамъ карда дар даромадгоҳи қабристон як бинои 11 болораи пешайвондор рост кардем. чашми ман наафтид кӯ ё чунки пойдевораш мондагиву халос? алам кашид пирамард. барои ҳамин ҳам чашматон наафтидааст. 4 пойдевор? бештар ҳайрон шуд Ҷамшед. чияша мепурсед? маблағ ундоштаву ҳашар карда биноро нав рост карда будем ки чунон кашокашу воҳима андохтанд ки... пирамард муддате хомӯш монда бо таассуф сар ҷунбонд. чанд касро аз кор гирифтанд, қариб суд ҳам мекарданд. наход. ихлоси мардуми қишлоқ гашт. ман ҳайрони ақли баъзеҳо. охир хонаи барфу боронпаноҳ чӣ хел масҷид шуданаш мумкин? мудоме ки чӣ будани масҷидро намедонӣ, лоақал аз дигарон пурс. чӣ илоҷамак? фаросати ҳар кас чени ақлаш гуфтанд. али Мамак ба Ҷамшед чӣ тавр булдозер монда иморатро вайрон кардани котиби аввали кумитаи ҳизбии ноҳияро бо алам нақл кард. таассуф мехӯрд ки наход ҳамин хел одами беақлу дағалро роҳбари халқ таъин кунанд. пирамард инчунин ёд овард ки падари котиб қурбони гург ҳам ҳамин хел одам буд ва ин ҷоҳил солҳои 30 ба сари мардуми сарбанду сайроб бисёр рӯзҳои нохуш овард. агар ба ногоҳ гови касе ба полизи калхоз дарояд, рӯзи дигар номи ӯро қурбони гург ҳамчун душмани халқ ба идораҳои маъмурӣ навишта медод. бо ҳамин ҷаҳлу ҷаҳолат 20 сол раисӣ кард. имрӯз бошад бачааш ба сари халқ чормағз мешиканад. халқ беҳуда себча аз палакаш дур намеафтад, нагуфтанд. ҳали Мамакро тасалло дод Ҷамшед. сабур бошед амак, рӯзҳои нек дар пешанд. як рӯз не як рӯз мефаҳманд ки бо ин ақлу фаросат ба халқ сарварӣ кардан гуноҳ аст. гуноҳи азим. то мефаҳманд ки кору рӯзгори боз бисёр одамон сиёҳ мешавад. сиёҳ шавад ҳам оқибат мефаҳманд амак. фикрро як нав эътимодбахш ба забон овард Ҷамшед ва ба ҳали Мамак даст дароз кард. хайр амак, акнун ба мо иҷозат. дар шаҳр як хона меҳмон дорем. дер кунем айб мешавад. охир ин чӣ ту мешавад? ба сарбанд омада як пиёла чой нанӯшида меравед. гуфтам ку амак, насиб бошад навбати дигар. набошад маслиҳат амин. бо хоҳиши Ҷамшед розӣ шуд ҳали Мамак. рӯзҳои наздик хонахез ба меҳмонӣ меоятон. албатта. Ҷамшед Фаридунро пешандоз намуда ба ҳамон тангкӯчае ки соате аз ин пеш дар дӯш боригарон нафасгардон тай карда буд, чаққон нишеб шуд. ба назараш чунин расид ки ҳама дарду аламҳои ӯ дар қабристони сарбанд монд ва дилаш низ бо оҳанги дигар метапид. офтоб нури худро ҳанӯз аз пахтазори беҳосил аммо серодам
ба тамом нағун дошта дар роҳи байни деҳаҳо ва ба тадриҷ дар кӯчаи пур аз шиору плакати меҳнатобод тракторҳои аробадору мошинҳои боркаш қатор шуда буданд. чангу ғуборе аз пахтазор роҳу пайроҳо бархеста мисли абр ба домани уфуқ менишаст. абдуллозода то ба роҳи калон баромадан ба чанд нозири роҳ аз хусуси чаро имрӯз ба пахтачинӣ набаромадан ҳисобот дода назди заводи пахта аз байни корвони мошину аробаҳои пурбор ба зур роҳ ёфт. роҳи калони сурхон душанбе бархилофи кӯчаи пуршиори сермошини меҳнатобод фарохтару камнақлиёт буд. мошинҳои сабукраву боркаш аҳён мегузаштанд. абдуллозода чашм ба роҳу дар сар 101 савол мошин меронд. куҷо равад? назди кӣ? дар ин кор кӣ ӯро мадад карда метавонад? дӯсташ ҷамшед чӣ маслиҳат медода бошад? охир ӯ нависанда аст. роҳу равиши муборизаро бо ин фосиқони мансабдор агар вай надонад кӣ медонад? инҳоро фосиқ гуфтан кам аст. разиланд. гузашта аз ин қотиланд. барои мансабу шӯҳрат ва айшу ишрати худ аз чизе рӯй наметобанд. худоё, дар ҷамъияти социалистӣ, дар киса дафтарчаи ҳизби коммунистӣ чунин разолат, қабоҳат, авомфиребиву истисмор. боз ҳамин тоифа аз минбарҳои баланд ба халқ аз боби бародарию баробарӣ, адолату ҳақиқат, нангу номус ҳарф мезананд. ҳарф не, бо тамоми овоз ҷор мезананд. он қадар бефаҳмона ҷор заданд ки кӯчаву хиёбонҳо пештоқи ҳама муассисаҳо пур аз шиор шуд ва ин даъватҳои пӯчу бемағз то талу теппаҳо роҳ ёфт. абдуллозодаро нафас танг омад. гиреҳи гарданбандашро саҳли суст карда мошини пурбореро ки сабуси бордонашро раҳораҳ пош дода мерафт садои ҳушдор дода гузашт. аз офтоби ба тали мазор хамхӯрда шафақро ранг алвонӣ шуд ва аз ин ранг абдуллозодаро байти писандидаи ирода ёд омад. шафақро лолагун дидам намози шом дар гардун. магар хуршедро куштааст ки дорад домани пурхун. ин шоҳбайтро шоире гуфтааст ки 10 сола қабл аз ин аз ҷабри замонаи носозгор аз дасти бародари ҷоҳил дар гармоба сӯхтааст. худоё, пас аз 1000 сол дар даврони озодиву мӯъҷизаҳо шоир таъби дигаре мемурад. аз ҷабри золиме ки роҳбари халқ ном дорад. бирён дар равғани худ мемирад. кӯ ҳақиқатнигоре ки ин дардро мисли фоҷиаи райҳон ҳарф ба ҳарф қисса кунад ва мардум бидонад ки баробари ба палата ворид шудан абдуллозодаро ваҳм гирифт. наход амин ҷасади кафанпӯш иродаи хушқаду қомат бошад. сомиёни азиз, шумо пораеро аз қиссаи нависанда ва драматург Иноят Насриддин бо номи як рӯзи хазонрез шунидед. идомаи қиссаро дар гуфтори дигар хоҳед шунид. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.